Челлендж баъден чӣ гуфтаем, бародаро? Рӯзи 12-уми челленҷи моа ва мо дар 16-ум рӯз расидагием. 417 доллар бояд имрӯз кор кунем, дар аккаунти мо ҳамин сум боша. Ва ҳаррӯза догони ма, чӣ хеле ки мебинед, количество зиёд шудан мегирад, яъне проценти кор мекардагии ма ай баланс. Ва якум сделкаи мо сар мешавад ай 3 доллару 85 сент. Мо параи даркоримонро мековем, меёвем ва сделка мекунем. Мақсади гап, цели мо 10 000 доллар карданай бо ёрии шумо ва подпискаи шумо. Уже мо 600 нафарем. Ҳазор раҳмати калон барои подписаться ва балои лайкҳои кардагитон. Хай, дальше больше, 700, 800 нафар бошем, бо хубтар мешавад. То видеои дигарира. Так что шумо до приятного просмотра. Ягон чой, қамчой тайёр карда тамошо кунед. Видеои мо бемонтаж мебарояд, чӣ хеле ки ҳаматон медонед. Ва чӣ хеле ки мебинем, якум параи соз дорем, як дақиқа тарафи боло медорем. Дар инҷа барои чӣ тарафи боло дуромадем? Точка касания последний ценаи мо ҳамин коридор буд ва предпоследний свеча, чӣ хеле ки мебинем, тарафи боло тень додагиа. Правильно, правильно. В случае неудача сделка мо чӣ кор мекунем? Просто инҷа як баробар зиёд мекунем, дим сделкада медорем, яъне догони димда. А значениҳои инаи тено, яъне ложный пробой шудагиай позитсияи мо. Барои ҳамин мо чӣ кор кардем? Дар инҷа як дақиқа тарафи боло дуромадем. Свечаи 5 минутаи моро 11 секундш мондай, вақти мора чанд минут, минут не, секунд, точнее, 24 секунд мондай. Ва ҳозир мебинем результати сделкаи якум. Сделкаи мо чӣ гап мешавад? Тамом, ждём. AUD JPY, реальный валюта, чё-то проценти удивительный додистай. Я в шоке чуть-чуть, ребята. Мақсади гап, и сделкаи мо ба плюс ба анҷом расид. Мерем, медроем дарини иҷа. Иҷада якум сделкамона ба плюс мемонем ва мерем ай қафои дим сделкамо мешавем. Дим сделкаро мешава ҳамин парада ҳуй кунем. Уже мо моменти хуба ай даст додагием. Барои мо як минута таймфрейм да мебинем, чӣ гап шудагиай дар ҳамин торговый коридор. Яъне дар ҷа боковой тренд ду бор попытка пробой шудагиай. Мақсади гап, обратный разворот в коридор шудагиай, лекин сигнал ай даст додагием. Дар ҳар як пара ма постараться мекунам ду сделка зиёд надорам. Ва данный ситуатсияда ҳозир ман чӣ кор мекунам? Агар свечаам хел буд шавам, мақсади гап, як дақиқа интихоб карда, як дақиқа тарафи боло медорам. Лекин ин корро шумо накунед. Барои чӣ? Барое ки мо, естественно, бояд ин коридорро ждать кунем, баъд бидроем. А ба сабабе ки ин свечаи сабзи мо инеро, чӣ хеле ки дидем, обновить накард, ба ҳамин преимущество ман тарафи боло дуромадам. Так что результати димша нигоҳ мекунем, бисёр гап намезанем. Ва сеюм сделка мо метавонем дар ҳамин пара бидорем, ба шарте ки обновить шава ҳаминҷа. Мақсад, вақти мо бираса, ҳозир ин метавонад тень шуда, яъне обратный поён фуромада ва сделкаи мо намегзарад, ба сабабе ки вақти свеча қатъи вақти выбор кардагии ман ҳардуш одинаковые. Барои чӣ ки свеча буд шуд, ман сразу куҷо дуромадам? Тарафи боло. Яъне ждать мекунем результати дим сделкамона ва дальнейшем шаги худмона месозем. Се, ду, як, нол. Чӣ хеле ки мебинем, дим плюси худмона гирифтем мо ва дальнейшем мерем ай қафои сеюм сделкамон мешавем. Сеюм сделкамон дар ҷа пробой мешавад. Давайте лучше не рискуем, параро алиш мекунем. Мақсади гап, ин чиз бо идеальный. Хай, биёен, моментай момента пропускать намекунем. Мақсади гап, сеюм сделка агар ки минус шавад, тамом, параро мо чикор мекунем? Алиш мекунем. Заманават кардеста инами торговый коридор, яъне ки мақсад, разворот шуданаш мумкин ай поён, лекин ба сабабе ки як, ду свеча уверенный, сеюмшам уверенный шуда метавонад. Лекин хай, ждать мекунем. Свечаи моро 20 секунд шумода, вақти экспиратсияи моро 35 секунд. Агар ки нагзара, мо чӣ кор мекунем? Дар ин ҳолат ошибкаи худмонро признавать мекунем, просто так ай пара мебуроем, мерем. Барои чӣ ки се да як пара сета кардан уже и ошибка буд. Ва чӣ хеле ки мебинем, ҳолати пробоя мо дидесем. Торговый коридор, вау, резкое понижение. Вот это чё за имбовский момент? И хеле гепи ман дар ягон ҷой дидагӣ набудам, ки свеча сабз буд шава, вот сразу вау, ты даёшь. Се, ду, як, як борига раскоки поён. Ау, разницаи яккати нагзашт. Ну, чӣ кор мекунем? Отметитеш мекунем то, что нагзашт. Ва дуюм догонда мерем. Чӣ хеле ки гуфтем, пара давай, до свидания, ва позитсияи дигаримонро интихоб мекунем. Дар ҷои як дақиқа боло можно, по идее, ва ждать мекунем результатша. Результатша ждать мекунем. Ин инҷоро ждать мекардем, бо идеально будаи, майлаш. Як минути свечаи 5 минутаи мо мондагӣ. Дар ин ҳолат, ситуатсия, вақти мо оё мераса? Ин свеча пасраса кардиса, инаиша обновить кунам. Мақсади гап, ждать мекунем результатша. Биёен, пешгӯӣ намекунем, аввал ждать мекунем, чӣ гап шуданша. Инҷаро мо заранее бо як баробар зиёд кардан мон дар корай. Уже мо ҳашт и получается нагзара, сеюм сделка намегзара, дуюм сделка намегзара, правильно? Что-то надо делать. Дар инҷа мегӯям, мо разворот мешем. Ну-ка, конкретный, конкретный, это конкретный набоши, капат сӯхт, Умар. Наметавонад дальнейшем шаг дар инами коридор бирава. Ну ладно, чуть надо отдать должное, мегӯянд. Чӣ мегӯянд? Мақсади гап, коридоршо обновить кард. Дальнейшем шаг 35 секунди свеча мондагия, 26 секунди вақти мо. Вау, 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 вау! Блядь. И сделкаи моро нагзашт. Жал, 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 жал. Чорум сделка пара равлиш кардан дар кора, срочно пара равлиш кардан дар кора, ки андак мандак не, понижение. Пробой любой чира шидаги. Агар айҷа разворот шава, вол безеб мешавам, панҷум догонда меом, мерасам, лекин бояд дар инҷа разворот нашавада. Свеча, чӣ хеле ки мебинем, объёми зуд дорад. Пешгӯӣ намекунем, ждать мекунем. Мақсади гап, нисходящий тренд, мо против тренда даромадани набудем, против тренда надаромадем, по тренду даромадем. Результатша мебинем. Вау, чё-то ёки ҳамин вақти соате ки ман торговаться кардистам, вақти соат не то боре ки кунем. Ман бори ҳеҷ ка, естественно, намекунам. Нагзашт 90, баъди 90 дафша қати қувват тексад. Инҷа 90. Барои чӣ боло дуромадем, худтон бигӯед. Короче, дар комментария обязательно бинависед. Чор сделка подряд нагзашт. Я сам, конечно, в шоке. Это как оно работает? Психология дар коре дар ин хели ҳолат, ки ту, мақсад, дар пеши мардум челлендж кардастӣ, а в случае неудача хейтер хурсанд мемонад. А ман бояд коре кунам, ки яъне уровень ма якум ҳолат дар худамда доказать кунам, дуюм ситуатсия одамое ки маро наблюдать мекунанд. Верно же? Верно. Мақсад пакет опшн на ки хеле гапи чапа. Бумбекс. Фух. Заклеили плюс, дальнейший шаг. Изначальный депозит. Срочным образом ҳами парада яктаи дига медроем, тамом ба ҳамин. И догонмона мемонем то, что гузашт. Верно. Ине сделкада омадем, расидем. Ва ждать мекунем. Пробой шуд, тамом. Парара мо чикор мекунем? Раз навсегда покинуть мекунем. Покинуть накарданам можно, ай. Бугин барои чӣ? Барои ки инҷа ҷои зӯрай. 2 дақиқа догон кати медром мо тарафи боло. Ва ждать мекунем. Ҳамин коридорро пробой кард, баъд парара алиш мекунем. Это была ошибка, но ошибка молодости. Якам сделка, якам догон, то, что намегзара, и ясное дело, ва қафои дим догон. Дим догонро ждать мекунем, бачаҳо, чӣ гап шуд наша? Ту бояд давно ишага мекардиву. Мақсад якам сделкаи маро парондӣ, биродарҷон. Бояд якам сделкаро намепарондӣ. Ошибка основном дар чие? Яъне психологически шумо ҳеҷ чиза воспринимать кардан наметавонед. Вақте ки минус мерен, баъд ранги соф, шағол, кетман, бел, ароба бори намедонам ҳама чӣ мекунед. Дар зиндагӣ агар ту бори як чиз кардӣ, ту бидон, ки ту одам нестӣ, ту як сагӣ. Ту бояд бори худат кунӣ, ошибкаи худро бояд воспринимать кунӣ. А дар ин сфераи мо ҳозир бисёр шудагианд одамое, ки бона мекованд ку. Бисёр шудагианд. Ман трейдере ҳастам, ки бона намековам. Минус рафтам, минус ма нишон метавам. Ягон ҷой изош нест. Мненияи одамое, ки мақсади гап хейтерӣ мекунанд, мада похуй. Одаме, ки маро хейтер мекунад. Так что дальнейший шаг просто рафтан дар корҳои тамом. Чӣ хеле ҳастай, нестай. Естественный момент минус плюси корро нишон додан дар кора, и хеле не ки дурӯғу рост ҳар чиро нишон бидӣ. Сделкаи мо ба плюс ба анҷом расид, закрепитьш кардем. Правильно, бо изначально карда фуромадем ва мерем дальнейший шаг. Дальнейший шаг дар инҷа чӣ гап шуд? Дар инҷа резкий разворот бу резкий понижение. Дар инҷа разворот. Биёен, дар инҷа сделка намекунам. Дар инҷа не, уже дар инҷа кардем, плюсҳоро гирифтем. Не стоит инаи максималка дай. Биёен, як бор 2 дақиқа боло медроем, ждать мекунем результатша. Естественно, мо яъне бояд разворот кунам, лекин 5 минута моро чӣ мега? 5 минута моро мега, ки свеча объёми бетартибона дора ва бояд тень шавад. Як бор тень шудаги, а инҷа разворот шудаги, а инҷарам ситуация разворот шуда метавонад, ҳамчунин пробой. Вероятность разворот шуданаш бисёртаре, чем ай пробой по идею. Ва ҳамчунин мо уже графики 10 минутада мехезем. 10 минута моро чӣ мега? Чӣ хеле ки мебинем, 10 минута моро мега, инҷа конца городай. Мақсади гап либо пробой ҳами конца города, либо подъём. Ва ждать мекунем. Як минути дига вақт дорем. Агар инҷа ложный пробой бошад, ҳозир ҳаминҷа худмона доказать мекунам, ки то, что и ложный пробой калидорай. Геп поён шуд ва ждать мекунем. Свеча 50 секунд мондаем, вақти морам ҳамоқа 1 секунд разница дорад иш байни иш. Ҳашт, шаш, панҷ, чор, се, ду, як. Минус. Боз зиёд мекунем, як дақиқа выбор мекунем, тарафи боло медроем. Идем, сделка мешавад ҳамин пара. Баъди ҳамин тамом. Сделкаи мо ба плюс ба анҷом расид. Ва чӣ гап шуд инҷа? 411 шуд. Правильно, правильно. Чё-то имрӯз камтар сложный бад гузаштеса, ман худмам хит кардесам, бачаҳо. Ҳар як сделка ба догон, это мне не нравится самому. Ва ну, то, что имеем, мақсади гап дар инҷа разворот шуд лен. Мақсад, уровень последний коридоруш буд. Лекин чё-то мне не нравится. Мақсади гап, як дақиқа боло. Пробой зона шудагӣ, по идее, бояд дальше пробой бишавад. По идее, это так работает. Дальше я не знаю, как оно должно работать. Мақсад, инаи стопа бояд биёяд, бирасад цена. Баъд инаира. Ҳамчунин метавона чикор кунам? Чӯ кунам поён. Яъне факт в чём заключается? Дайдран ман якум бора нагуфтестам, миллион бора гуфтестам. Дайдран 90% одамо сумбой метавонанд. Фарқ надорад. ОТС, реальный валюта, любой ҷошда. Айрӯи чӣ? Айрӯи нафс. Баъд баҳона мекунанд. Эй, исм мезананаш, усм мезананаш, мақсади гап. Одамое ки, мақсад, ҳар чиро баҳона мекунанд, это не то уровень, не стоит. Хайпа ба маънои дурӯғш меқапанд. Як чизро заявлять мекунанд, гапшонда намеистанд. Баъд дига чӣ мегӯӣ охи? Дар инҷа чӣ гапае? Дар инҷа як дақиқа поён. Тамом, ждать мекунам. Ирам бо евро ГБП будай, баъди и чё-то намедонам, ирӯз ҳамин реальный паро ягон день рождения доранд. Ира би. Оҳо! Резко понижение, резко повышение. Мақсади гап. 10 секунд мондай, ждать мекунем. Иногда инем хеле истодагим ку, мегӯм, ман инон плани кашидагим ку, инем хеле шайтон васвас мекунад, мегӯяд, инам ҷавози бесто, як сделкаи гада пешакӣ бидро. Ам хеле ҳолатҳо омада ҳастай. Инҷо истодагӣ будем ку, ӯ параро дуромадам, дидем ку, шайтон чӣ мегӯяд? Мегӯяд, бо бидро. Фаҳмидӣ? Родной ҷон. Барои ҳамун психологияро сахт кар. Со поколение дурандлет ба мара трейдер шидиянд бахта. Як дақиқа поён. Ана ин чиза чӣ мегӯянд? Против тренд омадан мегӯянд. Яъне дар ҷа, понятное дело, мо сопротивление дорем, бояд поён бидроем, лекин Против тренд барои чӣ? Барое ки тренди мо куҷое? Восходящий каналай. Бояд мо ҳамавақт, вақте ки восходящий каналай, ҳамавақт ай поёнаш боло бидроем, яъне против тренд дуромадан и худаш естественный ошибкае. Мақсади гап барои чӣ? Барои чӣ ки, окей, ладно, данный ситуацияро наблюдать мекунем, ин коридорро максималкаше, правильно? Ҳозир ҳамҷое ки ман поён дуромадагим, ҳамин чӣ кор мекунад? Раз оборот мегирад, ине коридорро обновить мекунад, баъд чӣ гап мешавад? Сделкаи ман намегзарад. Дуюм ситуация: ман меистам, ай иҷа догонда медурам. Куҷо медурам? Тарафи поён медурам. Естественно, пробой мешавад. Боз чӣ гап мешавад? Боз сделкаи ман чӣ гап мешавад? Ба нол ба анҷом мерасад. Мақсади гап, это так и работает. Показываю вам. Мақсади гап, вақте ки восходящий каналай, мо ай инаи точка боло фақат дуромадан дар кора. Ай инеҷа уже опасный коридорай. Ва ҳамчунин таймфреймҳои калона аҳамият бидиҳем, ки чӣ гапи чапай дар ҳаминҷа. Фаҳмо? Ошибка, естественно, шумода нишон медиҳам худам, тамом. Ошибкаҳоро нишонтон додум. Дальнейшем шаг чӣ гап шуд? Сделкаи мо нагузашт, инаишам вряд ли мегзара уже, барои чӣ ки и уже чӣ гап шуд? Камтар пеш шуморо гуфтам, ки коридорро метавонад чӣ бикунад? Бизана, бирава. И яъне против тренда як бори дига маро мегӯяд, ки стоит ай даромадан, по тренду бояд кор кунӣ. Ирам нагузашт, ирам заранее отметить кардам ва дальнейшем шагмона месозем дар дигар валютный пара. Чор, се, ду, як, нагузашт, тамом. Дар ин ситуация боковой тренд, что мы замечаем, что мы имеем? Ва ҳамчунин 5 минута намерем, чӣ имеем? Восходящий канал тренда ва дар инҷа накопление баракӣ мегӯянд, чӣ хеле мегӯянд ба забони тоҷикӣ баракӣ. Лекин позитсияе ки ҳозир ман медонам, ин позитсияи ман хатоай. Барои ҳамин не торопиться кунед, ждать кунед максимумша ва поинаи болоша, баъд битавонед сделкада. Мақсади мо ин нагзара, бо модагони навадаемо или ки бояд бигзара. Бум. Мақсади гап, на этом, ребята, видео заканчивается. Раҳмат барои тамошо кардагитон. Аккаунти мо дар 417 доллар, чӣ хеле ки цель мондагӣ будем, чӣ хеле ки мебинем, 418 долларе. Ва торговый сессияи имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. Имрӯз, понятное дело, ки мо догонҳои беспощадный наомадем. Ай шумо чӣ, бародаро? Подписаться ва трейдери, мақсади гап, ҳақиқата мефорад он тарафи минус плюсша нишон додан инами каналда ҳақиқати трейдингай, бе ягон чӣ, плюс минус, любой информация. Следующий цели мо 458 доллар карданай ва ошибкаҳои худма исправить карданай. Дар паноҳи Аллоҳ бошен, обод бошен.